ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ту подписчикои канали ютубии Сауду ТВ 01, мардуме ки ба хотири мошинхарид тамошо мекунед. число 29 июли соли 2025 ва 8 то 9 то навори хонаҳо ҳастад. дӯстони азиз, бари шумо пешкаш мешавад, тамошо кунед. рақамҳо барои қабули реклама, ягон мошин, замин, хона, квартира боша, агар дар WhatsApp метавонед муроҷиат кунед. мо реклама мекунем дар ютуб, дар тикток, дар инстаграм. ирӯза навурда ҳастай якм дулан, баъдан дусета хечибек, астраҷи, БМВ, баъд 2114, Дейво Некси, Дейво Матиз. хулас навори зур беҳтарин мошино бари шумо пешкаш мешавад, тамошо кунед. Мерседес дорем, БМВ дорем, астраҷи дорем. ба ҳама тамошои беҳтарин дӯстон лайкора гузорем, подписатсия кунед, навора сар мекунед. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Сауду ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямо Туркистон мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон мебарад. азиз, аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акаи Нозим. марамат срочно боротона занг дада роҳӣ кунед. мурод азиз, мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. бачаҳо азиз, 2115 равон кардан ки адрес Леваканд, сарбанди пешина. солаш 2005 сол, соли бароидиш. моторакаш 1.6, коробкача механика. нарх 25000 сум. тамос тариқи WhatsApp, рақамҳои ахираш 4343 ёки 8771. хадавои 100%, мотор, коробка созай. утилизатсия дора, танировка то охири сола ҳастай. бача азиз, 2115 танировка задиян. алиш мешава ба ягон мошин Opel Caravan ё Matiz алиша мешава. хел ба нарх 25 меган, бо савдои соз дора. 2005 сол, соли бароидишаш. занг занед, бигӯед ки аз канали ютуби Сауду ТВ 01 занг расем. иншоалло бо муомила дора. алиши вариант, арзоншавии вариант дора. маълумоти бештарша метавонед занг зад бигиред. мегзарем ба дуюмин дулани фурӯшӣ. одамое ки дуланхар ҳастем ку ҳамин дулана ба нархи арзона как мондем ки савдо барава акада сум дар корай. дулани фурӯшӣ дар ноҳияи Восе ҳуҷҷат утил дора. нарх 155000 сомонӣ. нигоҳ кунед бачаҳо, 155000 да метавонед дулани калона бихарен. мотор 375, солаш 2012 сол, соли бароидиш, ноҳияи Восе. дуто WhatsApp мегзорем аз номи канали Сауду ТВ. дӯстон занг бизанед. 988 44 32 988 44 49. аз номи мо занг зада боз маълумоти бештарша мегирен. оиди нархнаво, оиди адресҳои пурраи мошин, рақамода метавонед тамос бигирем. бачаҳо, мегзарем ба сеюмин Опели фурӯшӣ. Opel хечбек равон кардан ки дар ноҳияи Ёвон ай. солаш 97 ай. савхози 4, ноҳияи Ёвон. мотор 1.6, коробка механика, бензини холӣ. хуб, 47000 сум. тариқи WhatsApp рақамоша мегзорем. хечбек растаможка дора, утилизатсия дора, номеракод транзит айучуд бировардагӣ. хеле зур айда мегирид, ҷошта банон бекунед, арзона как. чашкаҳо варид надора, утил дора, краска тоза, дискҳо рамашка, 4 баллон 80%, хадавои тупча, мотори холӣ. хуб, ҳуҷҷат то декабра. задагӣ пусидагӣ надора, мошин дард надора. дӯстон, нархаш 47000 сомонӣ. занг бизанед, маслиҳат бикунед. дӯстони азиз, ва дӯстон мегзарем ба чорумин мошини фурӯшимон. 2114 равон кардан ки солаш 2008 ай. 290000 рубли русӣ.
алиши ба Opel дар Тоҷикистон боша. Суруға Екатеринбургда қарор дора. 2 рақам дасти WhatsApp занг мезанен, масиҳат мекунен. 21/14/2008 сол. Одамое ки дар Русия ҳастен ва хоҳиши ҳайк кардани тачка дорем бачаҳо, ина марамад аз умми канали мо метонен муроҷиат бикунен. 290,000 рубли русӣ арзонакай. Просто мегирен, корда мерен. Ҳамие ки праваи тоҷикӣ боша, халос тамом. Занг занен, бигӯен ки аз канали Савдо ТВ гирифтем. Ва бо мошине ки дар Тоҷикистон Opel боша, алиша мештаст. Бештари маълумот тариқи WhatsApp. Видеода лайк монем бачаҳо, дар канал подписатсия кунен. Навораи мо бисёрш хонаҳои фурӯшиай. Гузарем бо навораи баднаро тамошо кунем. Мегзарем ба панҷумин тикои фурӯшӣ. Навори маладёж нишин медонем бачаҳо азиз. Тикои 95 выпуск. Одамое ки занг мезаден ки мо дам тикои арзонмон, матизи арзон, наворко, мошина маладёжнимон, ҳамин навор мақсад баҳри ҳамон нафаро. Тарафҳои Ҷаббор Расулов мерен. 95 сол тико, 15500 сум нарх, газ плюс бензин, объёмиш 0,8 механика. Хоб газа мерезен, амоқати иншоалло бо 1 сол пас заправка мекунен. Чунки 0,8 умуман намехорамаш, медонем. Техосмотр утилизатсия ҳастай нахадуҳай 15500 боз савдои нормалӣ дорам. Лайкора гузорем бачаҳо, дар канали Савдо ТВ обунашен. Савдо ТВ 01. Бо дорем канали главни Савдо ТВ аст ки дар оҷа фақат за аниматсияи хонаҳода саркор дорем. Гузарем дар оҷан тамошо кунем. Мегзарем ба шашумин BMW фурӯшӣ. BMW тройка ройкадан қабул кардем ки солиш 98, шаҳри Душанбе, Series. 34000 сум нарх, толка бензин, объём 1,8, коробкаш механика. ранги BMW нигоҳ кунед. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ астай. Мошин вагон нестайне ки мега. Мотор соат бар ин кор мекунад. Коробка 100%, ходовой 80%. 5 моҳа ҳуҷҷат утилизатсия ҳастай. Савдо дар пеши мошин. Марҳамат, занг бизанен, биёен бибинениш. BMW 398 сол, 34000 сомонӣ. мегзарем ба ҳафтумин Opel фурӯшӣ бачаҳо. Opel Хечибек ҳастай бачакҳое ки ба хотири Хечибек моро тамошо кунанд. Солиш 98, шаҳри Душанбе, 40000 сум Хечибек марамат. Анаи свету дӯстон хадавоям медонен. Шоколадни свет мега, ёра бисёр мегиранда. Толка бензин, мотор 1,6 механика. хоб мошинча дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. пусидагӣ варид надорад. чашкиҳош хадавоиш навай, ҳамаи документора дорад дӯстон азиз. хоб 1,6 механика, толка бензин, 40000 сомонӣ. занг занед. 98 сол, соли бароиш ахириш. Последний выпуск 98 ки Хечибек мебурая. Ахирон сол шунад дӯстон. занг занед масак. мегзарем ба ҳаштумин Мерседеси фурӯшӣ. Одамое ки ба хотири Мерседес наворора ждат мекардем, бинед ака. Мерседес C-класс 2001, шаҳри Хуҷанд, 50000 сум нарх. Газ плюс бензин, объём 2, автоматика. хоб монитор дорам. объём 2 автомат. газ 10 литр дар 10-12 литр мехрамега. 100 км да баша азиз. кондитсионер кор мекунад. монитор Android, задни камера. и парктроник чӣ боша дора, хулас мултирул дора, лифт сидения и хоб короче тамоми наворотош кор мекунад. утилизатсия дорад. Техосмотр то сентябр ҳастай. 50 таш мега. аз умми канали мо занг занед, иншоалло бо арзонтон мекунам бача азиз. марамам роҷ.
мегзарем ба нуҳумин Opel Astra-G фурӯшӣ. Ҳамин Astra-G арзонак буд, дар охир мондем кадоми сабр кард оша шава. Opel Astra-G 2000 выпуск, шаҳри Ваҳдат, 46 000 сум, бензин, газ, мотори 1.6 механика. ҳуҷҷатҳо то моҳи январа дора, утилизатсия дора, краскаш малярник камбеш кор дора мега, 4 баллон нав плюс запасной, мотор простой, состоянии беҳтарина мега, камтарик савдо мешава. Пробег 341796 км. яъне ки 46 та ҳозираш та. WhatsApp шона аз уми канали Саудо ТВ занг задем. ирӯза навор дӯстон ба 9 дона мошин тамом шид. чизе ки роӣ кардан, хоҳиш карден, ёфтем, ҳамаша навор кардем. далчи комментария кунен. кадом маркаи мошин дар корай, дар коммент нависен, худо хоҳад наворш мекунем азиз. лайкотона гузорен, дар канали Саудо ТВ подписатсия кунен. мошинои фурӯшӣ бошад, дар WhatsApp муроҷиат бикунед. дар аввали видео мондагием. зинда бошем бачаҳо. раҳмат ба ҳаматон ки моро тамошо мекунед.